Барномаи хабариву таҳлили Ахбори Озодист тақдиматон дар пахши мустақим аз студияи марказӣ. Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 23 октябр бо ҷамъи ҳамкоронам ин мавзӯъҳоро ба баррасӣ гирифтаем. Агар шиноснома мехоҳанд, пас ба ҷанг бираванд. Як пешниҳоди дигар аз сӯи раиси Кумитаи тафтишотии Русия барои бекор кардани шаҳрвандии кишвараш. Агар ту ҳамчун шаҳрванди Русия омода нестӣ, ки қарзи низомии худро адо намоӣ, бояд тасмими бекор кардани шаҳрвандии чунин одам гирифта шавад. Амрико гуфт, бо ҳадафи пешгирӣ аз густариши муноқиша ҳузури низомиашро дар Ховари Миёна тақвият медиҳад. Ва дар бораи Шоди Шабдолов, сиёсатмадоре хоҳем гуфт, ки баъзан садои мухолиф дар парлумон номбар мешуд ва гоҳе дигар ба ҷонибдорӣ аз ҳукумат танқид мешунид. Вакили Думаи давлатии Русия Виктор Соболев гуфтааст, рейди кормандони ҳифзи ҳуқуқ дар масҷиди Котелникии вилояти Москав ба чорабиниҳои сафарбаркунӣ ба амалиёти махсуси низомӣ рабт надорад ва бояд ин ҳодиса таҳқиқ шавад. Рӯзи ҷумъаи гузашта даҳон намозгузорро баъди баромадан аз масҷиди Котелники ба комиссариати ҳарбӣ бурданд. Як рӯз пештар аз ин раиси Кумитаи тафтишотии Русия пешниҳод кард, ки дар сурати сарпечӣ аз иштирок дар ҷанги Украина хориҷиёнро аз шаҳрвандии ин кишвар маҳрум намоянд. Идома дар гузориши Зарангези Наврӯзшоҳ. Числа расследованных всеми правоохранительными. Раиси Кумитаи тафтишотии Русия Александр Бастрикин хост, он муҳоҷироне, ки шиносномаи Русияро гирифта, вале ба ҷанги зидди Украина нарафтаанд, аз шаҳрвандӣ маҳрум карда шаванд. Вай дар як конфронси ҳарбӣ гуфт: Пока идет специальная военная операция, Ҳоло ки амалиёти махсуси низомӣ идома дорад, фикр мекунам, бояд онҳоро ба амалиёт ҷалб кард. Агар ту ҳамчун шаҳрванди Русия омода нестӣ, ки қарзи низомии худро адо намоӣ, бояд тасмими бекор кардани шаҳрвандии чунин одам гирифта шавад. человека гражданства. Дар бораи он ки Россия муҳоҷиронро ба ҷанги зидди Украина мефиристад, як сол пеш хабарҳо расонаӣ шуданд. Моҳи октябри соли 2022 ҳомиёни ҳуқуқ гуфтанд, дар маркази муҳоҷирони Сахарова дар Москав муҳоҷиронро маҷбур кардаанд, ки дар қарордоди иштирок дар ҷанг имзо гузоранд. Мақомоти Русия чанд моҳ боз дар шаҳру минтақаҳои ин кишвар рейду санҷишҳо баргузор карда, дар ин авохир онҳоеро бештар ҷустуҷӯ мекунанд, ки ба тозагӣ шаҳрвандии Русияро гирифтаанд. Полис ба онҳо даъватнома супурда, онҳоро ба комиссариатҳои ҳарбӣ мебарад. Рейду тафтиши муҳоҷирон то ҳол дар масҷиду бозор ва сохтмонҳои Русия идома доранд. Проверкаи ҳуҷҷатҳо. Ахиран корбарони Озодӣ бо ирсоли чанд навор аз як амалиёти тафтиши муҳоҷирон дар Новосибирск хабар доданд. Баъд аз намози ҷумъа дар масҷиди Фрунзеи ин шаҳр мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва нирӯҳои ҳарбӣ намозгузоронро иҳота карда, танҳо баъд аз тафтиши ҳуҷҷатҳо ба онҳо иҷозаи берун шуданро додаанд. Якторо бурда истоданд. Муаллифи навор мегӯяд, аксар ҷамъомадагон дар масҷид муҳоҷирон аз Тоҷикистону Ӯзбекистон буданд ва пулис ду нафари онҳоро бо худ бурдаанд. Ин аксҳо аз идораи пулис дар Одинцоваи вилояти Москав аст. Муҳоҷиронро боздошт ва барои тафтиш ба ин ҷо овардаанд. Садҳо ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон ҳамзамон шиносномаи Русия доранд. Байни ду кишвар низоми душаҳрвандӣ амал мекунад. То имрӯз даҳҳо мавриди ба хидмати ҳарбӣ ва ҷанги Украина бурдани шаҳрвандони Тоҷикистон, аз ҷумла аз зиндонҳои Русия, расонаӣ шудааст. Гузориши Зарангези Наврӯзшоҳ буд. Мавзӯи марбут ба Русия ва муҳоҷиронро идома медиҳем. Мақомоти Русия моҳи июли имсол қонунро дар бораи вазъи ҳуқуқии хориҷиён тағйир доданд, ки ба садҳо ҳазор муҳоҷири тоҷик дар он кишвар низ дахл дорад, махсусан онҳое, ки бо патент кор мекунанд. Ҳамкори мо Мирзонабӣ Холиқзод паҳлӯи ин хабарро омӯхт ва ҳоло дар студия бо мост. Дуруд бар шумо, ва метавонед бигӯед, ки ҷузъиёт аз чӣ иборат аст? Пеш аз ҳама бояд бигӯям, ки тағйирот аз моҳи январи соли 2024, яъне чанд моҳ баъд, ба иҷро медарояд. Тибқи он, ҳар нафаре, ки дар Русия бо патент кор мекунад, баъд аз бастани шартнома бо корфармо бояд дар давоми 60 рӯз Вазорати корҳои дохилиро дар бораи фаъолияташ огоҳ кунад. Агар соддатар карда фаҳмонем, вақте муҳоҷир патент гирифт, вазифадор аст дар давоми 2 моҳ бо се роҳ, яъне шахсан ба шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ биравад, ё тавассути пошти электронӣ фиристад, ё тариқи портали Госуслуги мақомотро дар бораи фаъолияти меҳнатиаш хабардор кунад. Тибқи талабот, дар огоҳинома нусхаи шартнома замима карда мешавад. Бояд гуфт, ки ҳатто агар шартнома баста нашуда бошад ва шаҳрванди хориҷӣ тибқи созишномаи даҳонӣ шифоҳӣ кор кунад, ӯ вазифадор аст дар ин бора ба Вазорати корҳои дохилии Русия хабар диҳад. Агар рафту муҳоҷир дар давоми ҳамин 2 моҳ Вазорати корҳои дохилиро огоҳ накунад, пас чӣ оқибат хоҳад дошт? Бибинед, дар ин бора намояндагии Вазорати кор ва муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия бо нашри эъломияе дар саҳифааш дар Фейсбук ба муҳоҷирон ҳушдор додааст. Бино ба навиштаи манбаъ, аз соли 2024 агар шаҳрванди хориҷӣ нусхаи шартнома ё огоҳинома дар бораи фаъолияти корӣ сари вақт ба Вазорати корҳои дохилӣ нафиристад, пас патенти ӯ ба таври автоматӣ бекор карда мешавад. Ин маънои онро дорад, ки патенти навро шаҳрванди хориҷӣ танҳо пас аз 1 сол аз рӯзи бекоркунӣ ба расмият дароварда метавонад. Дар ин сурат корфармо барои он ки бо шаҳрванди хориҷие, ки аллакай ғайрирасмӣ буду бош дорад, фаъолиятро идома додааст, ҷарима мешавад ва аз 400 ҳазор то 800 ҳазори рубли Русия. Тибқи омори расмӣ, дар 8 соли охир танҳо дар маркази бисёрсоҳибии Москав ба муҳоҷирон тақрибан 4 миллион патент доданд. Шаҳрвандони хориҷие, ки дар Москав бо патент кор мекунанд, соли гузашта ба буҷаи ин шаҳр тақрибан 32 миллиард рубл андоз супориданд. Ин дар ҳолест, ки муҳоҷирони тоҷик пайваста аз гаронии нархи патент шикоят мекунанд. Бештари муҳоҷирони тоҷик, ки аз ин кишвар ихроҷ мешаванд, ё патент надоранд, ё муҳлати патенташон гузаштааст. Ва ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон мегӯянд, супурдани патент як навъ фишор ба муҳоҷирони корӣ аст, чун онҳо чанд баробар бештар аз корашон андоз месупоранд. Ташаккур барои суҳбат. Айни замон Русия бузургтарин кишвари муҳоҷирпазир ва мизбони садҳо ҳазор муҳоҷири кории тоҷик аст ва соли гузашта вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин гуфта буд, ки муҳоҷирони тоҷик ҳар моҳ дар Русия беш аз 4 миллиард рубл ё 67 миллион доллар пули патент месупоранд. Пайвандони Ҷунайдулло Худоёров, фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ, мегӯянд, ки аз тӯлонӣ мондани ӯ дар боздоштгоҳи Русия сахт нигарон ҳастанд. Худоёров 22 июни имсол бо дархости ҷониби Тоҷикистон ва ба гумони авбошӣ дар минтақаи Ханти-Мансийск дастгир шуд. Ба нақли пайвандонаш, ду вакили мудофеъ барои гирифтани мақоми гуреза дар Русия ва пешгирӣ аз истирдодаш ба Душанбе талош доранд. Мақомоти Тоҷикистон дар бораи парвандаи нави Ҷунайдулло Худоёров ва иттиҳоми зидди ӯ ҷузъиёт надоданд. Худаш моҳи июн дар наворе аз толори додгоҳ гуфт, бар асоси шикояти наздикони оилае боздошт шуд, ки фарзандашон ба куштани бародарзодаи ӯ Алиризо Худоёров гунаҳгор аст. Алиризо Худоёров соли 2021 дар як занозанӣ бо зарби корд ба ҳалокат расид. Барномаро идома медиҳам. Бо авҷ гирифтани ҷанг миёни Исроил ва Ҳамос, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико таъкид кард, ки ҳузури низомиашро дар Ховари Миёна бо ҳадафи пешгирӣ аз густариши муноқиша афзоиш медиҳад. Айни замон, ба гуфтаи фармондеҳони Амрико, ин кишвар омода аст ба ҳар навъ таҳдиди ногузир бе ягон истилоҳа ҷавоб бидиҳад. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Тоири Сафар. Бо омодагии Исроил ба марҳилаи дигари ҷанг бо гурӯҳи тундрави Ҳамос, нигарониҳо аз густариши муноқиша кам нашудааст. Бо назардошти ҳамин, Амрико гуфт, ки ба минтақа системаҳои иловагии дифои ҳавоӣ мефиристад. Дар ин бора Ллойд Остин, вазири дифои Амрико, дар телевизиони ABC суҳбат кард. Чанде пеш ба қароргоҳҳои нерӯҳои мо дар Ироқу Сурия бо мушак ва паҳбодҳо ҳамла карданд. Мо ҳаққи дифоъ аз худро дорем ва барои он беистиҳола иқдом мекунем. Энтони Блинкен, вазири умури хориҷии Амрико, ки ба минтақа сафар дошт, гуфт тақвияти ҳузури низомии Амрико як чораи маҳоркунанда аст. Аз ӯ дар ин бора дар телевизиони NBC пурсиданд. Мо намехоҳем ҷабҳаи дуввум ё севуми ҷангро бубинем. Мо намехоҳем нерӯҳову сарбозони мо таҳти ҳамла қарор бигиранд. Дар ҷабҳаи башарӣ Туркия яке аз кишварҳои дигаре шуд, ки ба ғайринизомиёни фаластинӣ кӯмак фиристод. Аммо ба қавли Синди Маккейн, мудири барномаи озуқаи ҷаҳонӣ, вуруди мошинҳо аз гузаргоҳи Рафаҳи Миср ба Ғазза бисёр суст аст. Мардум гуруснаанд ва ин масъалаи амнияти миллӣ барои ҳама дар минтақа аст. Бино ба гузоришҳо, ҳавопаймоҳои исроилӣ рӯзи 23 октябр ҳам ба саросари Ғазза, аз ҷумла ба ҷойҳое ки фаластиниён паноҳ бурданд, зарба заданд. Дар ҷанг байни Исроилу Ҳамос, ки баъди ҳамлаи бераҳмонаи ин гурӯҳ ба ғайринизомиёни исроилӣ шурӯъ шуд, то кунун бештар аз 1400 нафар исроилӣ ва 4600 фаластинӣ кушта шудаанд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Баъди даргузашти Шодӣ Шабдолов, собиқ раиси ҳизби коммунистии Тоҷикистон, дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи шахсият ва кору фаъолиятҳои ӯ назарҳои гуногун садо дод. Баъзе ҳамсафонаш дар ҳизби коммунисти Тоҷикистон Шабдоловро инсони ҷасуру донишманд ва самимӣ тавсиф мекунанд. Баъзе мегӯянд, Шабдолов дар замони ҷанги шаҳрвандӣ на ҳамеша дар мавқеи худ истодагарӣ мекард. Алишер Зарифӣ ва Бароид Юсуфӣ дар бораи ин сиёсатмадори шинохта, ки рӯзи 20 октябри имсол даргузашт, гузориш таҳия карданд, ки ҳамроҳ мебинем. Шодӣ Шабдолов, раиси собиқи ҳизби коммунисти Тоҷикистон, пас аз як баҳси дохили ҳизбӣ моҳи июли соли 2016 аз раёсати ин ҳизб канор рафт. Ин ба маънои хатми фаъолиятҳои сиёсии ин коммунисти собиқадор буд, зеро аз ҳамон сол то замони марг пушти парда монда ва хомӯшиеро ихтиёр карда буд. Ӯ амалан 25 сол дар раъси ҳизби коммунисти Тоҷикистон қарор дошт. Вақте ки ҳам Маҳкамовро барканор карданд ва ҳам Аслоновро барканор карданд, яке аз котибони ҳизби коммунисти Тоҷикистон дар масъалаи соҳаи саноат ва нақлиёт ҳамин Шодӣ Шабдолов буд. Ман намедонам, ки Шодӣ Шабдолов ё ба хотири он ки яке аз котибони комитети марказӣ буд, ё ба хотири он ки дигар ҳеҷ кас намехост, ки роҳбарии ҳизби коммунистро дар Тоҷикистон ба ӯҳда гирад. Ба ҳар сурат, охири моҳи сентябри соли 1991 дар пленуми фавқулоддае, ки дар ҳизби коммунист доир кард, Шодӣ Шабдолов раиси ҳизб интихоб шуд. Марҳум Шодӣ Шабдолов дар тӯли раёсати худ дар ҳизби коммунисти Тоҷикистон 4 дафъа вакили парлумон интихоб шуда буд. Дар ин муддат аз камтарин вакилоне буд, ки бо баҳсҳои гарм ва пешниҳодоти худ, махсусан дар мавзӯъҳои иқтисодӣ, шинохта мешуд. Бисёр гапҳое ки Шодӣ дарш гуфтанд, масъалаи энергетика гуфтед, як қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон бораи бисёр баҳсбарангез шуд, дар хотирам аст, оно дар бораи сарфараҷӯии энергия. Ина бисёр нахостанд қабул кунанд. Охир агар ҳамина мо қабул накунем, мо ояндаи энергетики Тоҷикистонро ҳимоя кардан наметавонем. Гапаш ин. Не, охирон омадан бо ҳамин қонунро қабул кардан. Имрӯз ҳамин қонун тоза ба дасти Шодии Давлати Шабдолов раҳматӣ баромадагӣ аст. Таҳаввулоти оғози солҳои 90-уми қарни гузашта дар Тоҷикистон мисли ҳавои баҳорӣ буд, ки хеле зуд рангдигар мекард. Мавқеъгириҳои Шодӣ Шабдолов ҳам дар таҳаввулоти зуд ивазшаванда канор намонда буд. Солҳои 1991-1992 Шодӣ Шабдолов якчанд бор, як ё ду бор мавқеашро тағйир дод. Масалан, вақте ки Навҷувоновро аз сари қудрат, аз вазифа хостанд барканор кунанд, Шодӣ Шабдолов дар муқобили Кенҷаев мавқеъ гирифт. Дар митингҳое, ки соли 1992 шурӯъ шуданд дар майдони Озодӣ, ҳизби коммунист ва Шодӣ Шабдолов боз аз ҷонибдорони ҳизби коммунист ё аз ҳукумати коммунистии Набиев ҷонибдорӣ кард. Дар соли 1992 сару садоҳое дар Тоҷикистон паҳн шуда буд, ки гӯё Шодӣ Шабдолов ба вилояти Хатлон сафар карда, ҷавонони минтақаро даъват кардааст, ки ба муқобили мухолифини майдоннишин зуҳур кунанд. Ҳамин хел овозаҳо буданд. То ҷое ки ман маълумот дорам, Шабдолов воқеан Кӯлоб рафта буд, аммо ин ки мардумро даъват карда бошад, ки дар муқобили майдони шаҳидон мавқеъ бигиранд ё ки ба Душанбе биёянд митинг кунанд, инашро ман намедонам. Бинандагони азиз, гузориши муфассал ба ҳамин зудиҳо дар вебсайти Радиои Озодӣ ва Озодӣ видео ютуб нашр мешавад. Дӯстони меҳрубон, расидем ба поёни нашри имрӯзаи барномаи Ахбори Озодӣ. Аз ҳар яки шумо барои ҳамроҳӣ миннат дорем. Худо нигаҳдоратон ва худро эҳтиёт кунед.